салому алейкум дӯстони азизи, ман хуш омадем ба канали Мама Лайф. имрӯз аксия навбатӣ дар мағозаи Ормон Мол мо омада навор кардем, баҳри шумо пешкаш мекунем. Дар гардиши Гулбута қарор дорад. Таги доми нав, аз ин тараф шафахтар, поёни корвон. Дар ҳамаи охирон домаш, доми баландиошона ҷойгир шудааст мағозаи Ормон Мол. Дар тамоми таҷҳизотҳои мағоза скидка ҳастай, аксия рафтеста. ба муносибати моҳи шарифи Рамазон тахфифи калон рафтеста. дӯстони азиз, барои шумои ҳамаш маразилникҳои калон 208 литра 3000 сомон ба 2500 сомон шуда. Ина даруни маразилника бинен беҳад калони хушро. Ина михе маразилник бо як тайдигаш 308 литра 3300 сомон ба 2999 сомон шуда. тахфифи рамазония дӯстони азиз, аксияи нав барои шумо ҳамара арзон кардем. Ина бинен тифало 49 сомон шуда, 70 сомона тифало. плитоҳои сенсорни 99 сомон шуда, 150 сомон бад. нуқтаи савдои техникӣ маишӣ Ормон Мол. бинен Ормон Мол беҳад тахфифҳои калон мекуна. ҳар рамазонӣ шава ҳама вақт барои шумо скидкаҳои бо калон сар метия. плитои сенсорния бинен тамошобинон 99 сомон. ини хали суткаҳои термосои оҳанӣ 6 сомон ба 39 сомон шудай. иҷода газови плита ҳастай, кондитсионер ҳастай 12 куба 3200 ба 2799 сомон шудай. ана и намуди нав новинка буромадаи энерҷи як намуд газови плитае ҳаст ки беҳад хубай, керамикае. листоша бинен дута лист дора. листоша бинен дута лист дора, якташ чиқрака, якташ нехали камтар барои питса хали чизо пухтан. беҳад мада маъқул шуда. тамошобинон тавсия медиҳам. стиральни волна 8,5 кило, технологияи Кореяи 8,5 килои калонай. ҳозир даруншам нишон метиҳам, барабанаш беҳад калони хушрӯ. дар ҷа телевизоро аксия дар смарт 46 1400 сомон буд, 1200 сомон шуд. ина размери 32 699 сомон, 900 сомон буд. аксия дар холодильнико. ина холодильники 185 ба 60, холодильники элемент 4000 сомон буд, 3500 сомон шуда. ире аксияҳои калон барои шумо кардагиан. тамошобинони азиз, холодильники Блеск 3000 сомон ба 2700 сомон шудагия. ишам холодильники нағзай. дарҷа холодильники чиқ 2900 сомон ба 2600 сомон шудай. пилисоси Samsung 669 сомон шудай. беҳад нархҳо арзон шудагия. тамошобинон даруни холодильникора бинен чӣ хел калони хушрӯвай. маразилникшам нишон метиҳам. ина сета кашаки калон дора. дарҷа Блеск холодильника дарунша нишон метиҳам. бинен маразилникшам анамихел калони хушрӯвай. ҳар як холодильнике ки нишон додам боз даруношам барои шумо пешкаш мекунам. бинен калониша ҳамаш ноуфростай бо шамол хунук мекунанд. свежи чизо меиста. пилисоси Samsung 750 сомон буд, 669 сомон шудай. беҳад пилисоси хубай. термексо чанд намуд астай? ё водонагреватель мегӯяд. хаяк термекс ки мегем омӯхта шудагем. ина шумо ман мефаҳмонам ки ами водонагревателҳо чанд намуд дорад. ина ай фирмаи Войма дорад, Термалюкс дора, Витра дора. Витраша бинен дӯстони азиз 899 сомон. беҳад арзон шуда. и 1000 чанд сомони, 1200 1300 сомони дига ҷода. ина и 80 литраи Термолюкса бинен чӣ хел арзон шуда, 1099 сом. баъд иҷада бо инаи Войма ҳастай. чанд намудам хел ваё доранд. Аристонам доранд, Самарам доранд. ҳозир ма бисёр ами ваёша абзороша аяла ҳамаша нишон метим. тамошобинони азиз, барои шумо ҳамаи меҳнатҳои ма барои шумо скидка шава, ҳатман ма барои шумо миём навор мекунам. бисёриҳо хоҳиш мекарданд ки кай скидка меша. ин мағоза ҳама вақт скидка дорад дӯстони азиз. бо скидкае ки барои хали моҳи шарифи Рамазон ами тахфифи калон мекунанд. ина ма бо омадам ки биёяд чизе ки шумо дар кора иҷода телевизорам доранд, газови плитаам доранд, то инам хали мелки битавая техника доранд, тифалои арзон доранд, термосои арзон доранд. ҳоли ма ҳамаша навор карда шумо да нишон метиҳам. пилисосои арзон доранд, скидка шудагия. холодильникошон ина дуруст пас уже гармиам сар шидестай. шумо метавонед ки холодильникошона биёед дастрас кунед. ҳамаш ҳозир арзон шудагия.
радиатор доранд, кондитсионер доранд. Ина иҷода ҳастай Самара аксия шудаги 1899 сомон. И 80 литрай фарқ дора дӯстони азиз. Иҷа Самара брендш ба қувваттарай качество кам сифат доранда. Бо ҳастай ҳам хали 80 литрои арзонтар. Ҳастай ай Самара бо 50 литраш ҳам ҳастай. Ина 50 литраш 1600 сомон. иҷода бо ҳастай инай хали намудош 899 сомон Самара хали круглия 2400 сомон буд 2100 сомон шудагай ҳозир. Ина мисирали барабанаш калонай беҳад сирали хуба инвертор моторлай моторш дар қувваи пасту баланд кор мекуна дарунаш калони хушрувай. Ина бинен 2200 сомон шудай. Ирам аксия дарафтиса 8 кило. Ина стиральни аксияда войма 7 килоай беҳад стиральни нағза ирам дӯстони азиз 2500 сомон буд 2200 шудай. барои доставкаш дӯстони азиз дар номеро муроҷиат кунем маслиҳат кунем. Иҷа аксия бисёр шудага. Ина бо як намуд стиральни дига 3600 буд 100 сомон 12 килоай беҳад калони бад. тамошобинони азиз ира бинен ҳозир стиральниҳои бо калон нағзае ки адёла мешува. иҷада 8 килогаш ина ҳастай 2500 буд 2200 шудай. ё шишошона бинен чӣ хеле айберна дарошон новинкаҳан 8 кило инвертни мотора ина дар қувваи пасту баланд кор мекуна беҳад стиральни зур харидорӣ мекунем кадом гира барабаншам калонай сери цвет ина чанд намуд ҳастай сери светлишам доран. ина намуд ҳастай бо 7 килога бо ина халиё ина ми 2000 сомон шудага. тамошобинони азиз 7 килоай иам инвертни мотор дора. ина бинем чӣ хел хушрӯа стиральни нағза как 2000 сомон. И аксия қати рафтисай. барои ҳамин шумо метонен ки номерода муроҷиат кунен тезтар ба шумо доставка мекунанд. тамоми ҷода доставка ҳастай. номерошонда занг занен маслиҳат кунен. боз анаи намуд стиральни 9 килога 2800 буд 2550 сомон шудай. ирам стиральни нағза инвертни моторай бо иҷода ҳастай газви плито дӯстони азиз 2600 буд 2300 шудагия. налай ина 3800 буд 3500 шудай. оригиналай дӯстони азиз бинен свечам беҳад хушрӯ. бо иҷода ина намудаш ҳастай 3700 ишам 3399 сомон 7 килогай иш як сафедчай. ин стиральниҳои дидестен LG оригиналай. тамошобинони азиз чанд намуд рангша доранд. ё 100% оригиналан стиральниҳо штрих-кодошон ҳамаш ҳастай қоидавӣ. ана холодильникошона бинен тамошобинони азиз. холодильники MRG аксия шудагиай 2500 сомон буд 1999 сомон шуд. ина бурд мекунен кадоме ки мехоҳа биёен дӯстони азиз. иҷода ҳозир ягон падарка мадарка мондагӣ нестай ба чӣ хотир ки нарха беҳади бад арзон кардагиян. шумода чӣ дар кора ҳар хела падарка яхел одамо доран аму чизора барои ҳамин шумода арзон кардагиян ки анаму чизое ки дар яхел мағозаҳо мемонанд падарка ҳар чизакои арзонака и хел нестай магазин и реальни нарха арзон кардагиян. ма бе ягон таъриф бе ягон чӣ бине нархоро сравниват кунем ба биёи харидорӣ кунем. инами 100%ай ҷода холодильникои блеск доран холодильникои хитачи доран чӣ намуд брендови маҳқулайтон доран. ина холодильники элемент доран чӣ нархе ки ман мисол ҳамаша гуфта наметонам видео дарози бад мешава. номерошона рӯи экран да мемонам нависен муроҷиат кунен. ватсап ҳам доран хоҳен занг занен биёин ай пеш бинен. агар ки зангам ки мисол омада натонен занг занен ватсап дар роӣ мекунанд суратча нарх наво кунен муомила кунен шумо да доставка мекунанд. як беҳтарина ки дар амазон агар нахоҳен омадан доставкатона мекунанд ки баланда 185 ба 60 бari 6 сантиметр 4300 буд 3999 сомон шудами 4000 сомон. кашкашакои калон дора сета беҳад и дарози хушрӯй бо ҳами ҳастай баландаш бо 2 метраш ҳастай. ина бинен тамошобинони азиз иҷода бо ҳастай сафедо самсунгам ҳастай чӣ намуде ки шумо дар кора аз ин мағоза дарёфт карда метонед. тамошобинони азиз холодильники евро ҳастай барша бинен чӣ паҳмай холодильники калонай дар иҷа боини хитачи ҳастай хитачи мепурсед блеск ҳастай. ина беҳад и блескам холодильники зурай. ина бинен тамошобинони
ина бинед чӣ морозилникиш калони хушрӯй халаденики блес хитачи ду намудуш ҳастай анаи хитачи сафед тамошобинони азиз аксия шудаги 1,85 ба 60 дарозиш 1,85 сантиметрай 6,800 буд 6,300 шудай халадилники блеск инаи халадилники 1,85 баландиш барш 70 барш паҳмай 6500 сомон буд 6000 сомон шуд никое ки нишон додум ё шамол қати хунукӣ мекунанд тамошобинони азиз но фроста инвертенди моторам дора ина дар қувваи пасту баландам кор мекунам абзор мекунам аями 2 метр сар шудаги 2 метрам баландай ҳатто артел ҳастай фирмаи артел таблош сенсорниай иҷод ҳастай легенда ҳастай ай халадилнико элемент ҳастай ина чанд намуд ҳастай ина бо аксия дар халадилники 1,80 ба 60 дарозиш 1,80 сантиметр 2,800 буд 2,599 сомон шудаги ина беко ҳастай фирмаи беко ҳам ҳастай ина тамошобинони азиз кондитсионери аукс 12 куба 3200 буд 2,799 сомон шуд ина бо як намуди дигаш кондитсионери аукси дига 18 кубаш 4200 буд 3,799 сомон шуд ина биёин ҳозир бихарен чӣ қадар шумо да выгодния делюкс ҳам доранд тисел ҳам доранд ина аксия дар евроголд 2300 буд 12 кубай 1999 сомон шуд ай ин нархи арзон дар ҳеҷ ҷо намеёбем тамошобинони азиз стабилизаторам доранд тамоми чиз ҳастад